Имрӯз 28 ноябр аст ва ман Шаълои Гулхоҷа барномаи хабарии Радиои Озодиро дар пахши мустақим ба шумо муаррифӣ мекунам. Нахуст нигоҳе меандозем ба сархати мавзӯи рӯз. Эмомалӣ Раҳмон ва Ҷеенбеков ба ҳалли масоили марзӣ таъкид карданд. Нишасти раҳбарони кишварҳои узви СПАТ дар Бишкек ба поён расид. Зоиронро аз фурудгоҳ гардонданд, миёнравонро боздошт намуданд. Ба даҳҳо зоирони тоҷик иҷозат надоданд, ки ба Арабистони Саудӣ парвоз кунанд. Ҳамун билетотон метен, гуфтум, гап дар сари пул нест, ки ноумедӣ қинда, гуфтум. Бо ма гуфтум, 4 сол дига ҷой бакам дар решаи дарахтум. Ма ба ҳамин сари сафеда ма дарахту ток бопил кардагим. Ҳукумати Тоҷикистон эътироф кард, конҳое, ки ба ширкати чинӣ дода шуд, тиллои зиёдтар доштааст. Аз ҷониби ширкат муайян карда шудааст дар ҳаҷми 64 тонн. Ин захираи ниҳоӣ нест, эҳтимол аст, ки он то 100 тоннаро ташкил кунад. Имрӯз раҳбарони кишварҳои узви Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъӣ дар Бишкек гирди ҳам омаданд. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, барои иштирок дар ин нишаст рӯзи 27 ноябр ба Қирғизистон рафт ва ҳамон рӯз бо президенти он кишвар Сооронбой Ҷеенбеков мулоқот намуд. Манобеи расмӣ гуфтанд, ду тараф вазъ дар сарҳадро баррасӣ карданд. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 400 километр марзи номуайян доранд ва дар он ҷо сари чанд вақт занузаниву задухӯрдҳои мусаллаҳона рух медиҳад. То ин дам дар чунин муноқишаҳои марзӣ чанд нафар кушта ва даҳҳо кас захмӣ шудаанд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Каюмарсиято. Нишасти раҳбарони кишварҳои узви Созмони Паймони Амнияти Дастҷамъӣ ё ОДКБ, як созмони низомии зери назорати Русия, ки Тоҷикистон ҳам узви он аст, рӯзи 28 ноябр дар Бишкек бо имзои 15 санад ба поён расид. Яке аз ин санадҳо ба коҳиши ташанҷуҷ дар марзи Тоҷикистону Афғонистон рабт дорад, вале ҷузъиёти он дастрас нест. Қаблан мақомоти Тоҷикистону Русия аз ҷамъ шудани садҳо ҷангҷӯ дар шимоли Афғонистон ва наздик ба марзҳои Тоҷикистон ибрози нигаронӣ карда буданд. Тоҷикистон дар ҳамлаи шаби 6 ноябр ба дидбонгоҳи марзии Ишқобод ҷангҷӯёни Доишро гунаҳкор кард ва гуфт, ки онҳо аз ноҳияи Қалъаи Золи Афғонистон омаданд. Дертар мақомоти Афғонистон ин хабарро беасос номиданд. Тоҷикистон бо Афғонистон беш аз 1400 километр марз дорад. Қаблан баъзе аз расонаҳо хабар дода буданд, ки эҳтимол дар нишасти раҳбарони кишварҳои узви Созмони Паймони Амнияти Дастҷамъӣ ҳамла ба дидбонгоҳи марзии Ишқобод ҳам баррасӣ шавад, аммо расман дар ин бора чизе гуфта нашудааст. Расонаҳои Қирғизистону Русия хабар доданд, ки бахши зиёди нишасти раҳбарони ОДКБ паси дарҳои баста сурат гирифт ва тафсилоти бештаре аз он ҷо берун наомадааст. Хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон иттилоъ дод, ки дар нишасти раҳбарони Созмони Паймони Амнияти Дастҷамъӣ масъалаи марз, вазъи минтақа ва ҷаҳон, мубориза ба зидди терроризму ифротгароӣ, қочоқи маводи мухаддиру силоҳ ва вазъи нигаронкунандаи Афғонистонро баҳс карданд. Созмони Паймони Амнияти Дастҷамъӣ, иттиҳоди низомии баъзе аз кишварҳои пешини Шӯравӣ, моҳи майи соли 1992 ташкил шудааст. Ҳоли ҳозир Қазоқистону Қирғизистон, Русияву Арманистон ва Беларуси Тоҷикистон шомили он ҳастанд. Дар нишасти рӯзи 28 ноябр дар Бишкек раҳбарони шаш кишвари узви Паймони Амнияти Дастҷамъӣ иштирок доштанд. Раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 27 ноябр ба Бишкек рафт. Президенти Қазоқистон Қосим Ҷомарт Тоқаев низ рӯзи 27 ноябр бо сафари давлатӣ дар Қирғизистон буд. Президенти Русия Владимир Путинро дар фурудгоҳи Бишкек ҳамтои қирғизаш Сооронбой Ҷоинбеков пешвоз гирифт. Президенти Беларус Александр Лукашенко ва сарвазири Арманистон Никол Пашинян низ дар пойтахти Қирғизистон буданд. Бинандагони азиз, агар шумо шоҳиди ҳодисае шудед, манзараи ҷолиберо дидед ва ё хабари муҳим шунидед, аз роҳи осон ва бехатар бо рақами Телеграм ва Ватсапи мо 420 724 05 66 81 ва ё 420 724 05 39 59 бифиристед. Пешниҳоди аксу наворҳои ҷолиб, пахши хабарҳои тоза аз ҳодисаҳои муҳим вазифаи асосии мост. Кӯмаки шумо кори моро осонтар мекунад. Бо рақами Вайбери Радиои Озодӣ 420 725 60 22 13 навор, акс ва хабарҳои худро ирсол намоед. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Даҳҳо зоирони тоҷик ҳафтаи гузашта натавонистанд худро ба Арабистони Саудӣ бирасонанд. Сафари онҳо қабл аз парвози ҳавопаймо лағв шуд. Зоирони ноумед гашта мегӯянд, аз чанд моҳи пеш ба зиёрати ҳаҷи умра омодагӣ гирифтанд ва акнун намедонанд, кай чунин имконият барояшон даст медиҳад. Масъулини кумитаи дин гуфтанд, зоиронро ба он хотир аз сафар боздоштанд, ки иҷозаи ин ниҳодро надоштанд. Ҷузъиёт дар гузориши Зарангези Наврӯзшоҳ. Ин зан хеле нороҳат аст. Ӯро дар қатори чандин нафари дигар чанд лаҳза пеш аз парвоз дар фурудгоҳи Душанбе аз сафари ҳаҷи умра баргардониданд. Қарор буд ӯ дар ҳайати як гурӯҳи 16 нафара рӯзи 23 ноябр ба Арабистон сафар кунад. Баъд рафтем, ҳамин як қути берун мебурум, як бача ки қапидиям. Баъд ҳамин хеле ки рафтам, гуфтам: «Эй бача, чӣ да меқапӣ?» Гуфт ки тилош ё шумоя. Гуфтан, и чӣ хеле ғайри қонун ай, гуфт. Ман гуфтам, бо ҳамин ҷонам гуфтам, э гуфтам, э додаре, гуфт ки мо ай амниятем. Э додар, гуфтам, ту оча дорӣ ё не? Ҳамин ҷода гуфтам, очата ноумед кард, ту чӣ ҷавоб метиҳӣ? Бигзор моя рӯӣ кинем, баъд ту медонӣ, ҳамун тилот медона, гуфтам, ҳамин гапа гуфтам ҳамунҷода. Марҳабо Давлатова, сокини 63-солаи Ҳисор, 4 сол боз бо меҳнат дар замин барои адои маросими ҳаҷ маблағ ҷамъ овард. Ҳаҷи фарза зурум нарасид, чӣ хел биравум? Ҳамин бачадорӣ, духтардорӣ, худатон медонед. Ҳаба ҳаҷи ҳамин умрада гуфтум, бирам замини пайғамбарӣ, ха сарма бизанам, бибинам, ният кардагӣ будум, тамом ки бирам ба ҳамунҷа, ба дилим ки ҳамин ба ҳам муродум бирасам, ки нашид. Ҳанӯз моҳи август ӯ ҳамроҳ бо ду хешаш ба як нафаре, ки сафари гурӯҳӣ ба ҳаҷи умра ташкил мекардааст, ҳуҷҷат ва маблағ супурд. Сафар то моҳи ноябр тӯл кашид ва дар ин муддат Марҳабо ду маротиба ош кардаву бо наздикон худоҳофизӣ кард, аммо дар ниҳоят сафараш лағв ва раҳбаладашон дар фурудгоҳ боздошт шуд. Гуфт ки хай, бирем, бишинем. Гуфтам, мо ҳеҷ гап нест, мо ҳамун пултона метиҳем, ҳамун билетотон метиҳем. Гуфтам, гап дар сари пул нест, ки ноумедӣ қинда, гуфтам. Бо ма гуфтам, 4 сол дигар ҷон бакам дар решаи дарахтум. Ма ба ҳамин сари сафеда ма дарахту ток бо пил кардагиюм. Мақомот дар як рӯз ба сафари ду гурӯҳи зоирон, ки дар маҷмӯъ бинобар хабарҳо беш аз 30 нафар будаанд, иҷоза надод. Тибқи он маълумоте, ки дар дастраси мо қарор гирифт, баъзе аз афроди алоҳида талош карданд, ки як гурӯҳҳои сафар шаҳрвандони Тоҷикистонро, ки хоҳиши адои маросими умраро доштанд, ҷамъоварӣ намуда ва бидуни пардохти ҳеҷ гуна андозҳо, бо саркашӣ аз пардохти андозҳо ва бо он ки маблағи муайянеро аз зоирон дастрас мекарданд, онҳоро бурда дар он хобгоҳҳое, ки ҳамчун хайрия дар он ҷо тавзеъ мешаванд, дар он ҷо маскун мекарданд. Ва ин аз гувоҳи худи он нафароне, ки дар гузашта бо ин афрод сафарбар, бо роҳи роҳнамоии ҳамин афрод сафарбар шудан бармеояд. Ҳарфҳои намояндаи кумитаи динро яке аз созмондиҳандагони сафари номуваффақи гурӯҳӣ ҳам тасдиқ мекунад. Ин роҳбаладони мустақил, ки дар рӯзи лағви сафари зоирон боздошт шуда буданд, ҳоло дар озодӣ қарор доранд. Маблағи мусофирони ноумедшудаи ҳаҷи умра ҳанӯз баргардонида нашудааст, аммо мақомот ба онҳо ваъда доданд, ки тавассути ширкатҳои расмӣ онҳоро ба Арабистон гусел мекунанд. Ташкили сафари гурӯҳӣ барои адои ҳаҷи умра дар Тоҷикистон бо як қарор танҳо бо иҷозаи мақомот сурат мегирад. Ин иҷозаро ҳам чандин сол аст фақат ду ширкат, ширкати сайёҳии Ормон ва Расул, доранд. Ба гуфтаи афроди огоҳ, ширкатҳои дигар бо вуҷуди талоши чандсола ҳанӯз натавонистаанд ин иҷозаро ба даст доранд. Чунин амал ва паёмади он Коршиносон мегӯянд, ба ихтиёри ду ширкат додани маросими адои ҳаҷи умра дар як кишвар нодуруст аст ва ба фасод замина мегузорад. Мешавад. Ин як. Дуюм, тибқи асноди ҳуқуқи байнулмилалӣ ва ӯҳдадориҳои Тоҷикистон, ҳар шаҳрванд метавонад бо ташаббуси худ ё бо истифода аз хизмати ниҳодҳои ваколатдори давлатӣ ё ғайридавлатӣ ба хориҷи кишвар сафар кунад бо мақсади адои рисолатҳои динӣ ё барқарор кардани робитаҳои иқтисодӣ ва густариши фаъолияти тиҷориш ё сайру саёҳат, табобат ва ғайра. Мусофироне, ки тавассути миёнравҳои алоҳида қасди сафар ба ҳаҷи умраро кардаанд, мегӯянд, харҷи сафар дар ин гурӯҳҳо ба фарқ аз ширкатҳои расмӣ арзонтар буд. Онҳо ба ин роҳбаладҳо 17 000 сомонӣ пардохт кардаанд. Дар ширкатҳои расмӣ маблағи сафари як нафар беш аз 20 000 сомониро ташкил мекардааст. Манъи сафари гурӯҳе аз сокинон ба ҳаҷи умра тавассути роҳбаладҳои мустақил дар ҳолест, ки ахиран Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ҳам бо муроҷиат ба сокинони кишвар хостааст зимни сафар ба кишварҳои хориҷ эҳтиёткор бошанд ва тамоми қоидаҳои сафар ва будубошро риоя кунанд, то ба доми афроди қаллоб наафтанду ба мушкил рӯбарӯ нашаванд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашри аксҳо аз шаҳраки Кангурти ноҳияи Тимурмалик интиқоди корбаронро ба бор овардааст. Ин аксҳо рӯзи 16 ноябр аз ҷараёни ифтитоҳи ду дорухона, ки яке аз онҳо бойторӣ аст, бардошта шудааст. Дар онҳо дида мешавад, ки чӣ гуна дар ҳавои сард як гурӯҳ духтарон бо либосҳои милливу тунук ва баъзеашон бо остинҳои кӯтоҳ бо нону намак ба пешвози раҳбарони ноҳия саф кашидаву барояшон шеър мехонанд. Дар ҳоле ки мақомоти ноҳия, аз ҷумла иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Тимурмалик Фотеҳ Аминзода, дар тан либоси зимистона доранд. Корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ бо бознашр кардани аксҳо талаб мекунанд, ки ба ин гуна пешвозгириҳои ба истилоҳ таҳқиромез ва шахспарастӣ дар Тоҷикистон хотима дода шавад. Конҳои Дуобаи Шарқӣ ва Кумарғи Боло 64 тонна тилло дорад. Ин ду кон расман ба ивази хароҷоти сохтмони маркази барқу гармидиҳии Душанбе ба ширкати ТБАи Чин дода шуд ва қаблан захираҳои онҳо 51 тонна тилло гуфта мешуд. Иттилои ахир аз тарафи муовини якуми вазири саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон имрӯз дар ҷаласаи парлумон садо дод, ҳангоме ки вакилон созишнома миёни Вазорати энергетика ва ширкати ТБАи Чинро тасдиқ карданд. Муллораҷаб Юсуфӣ дар ин бора тафсилоти бештар дорад. Мухолифон борҳо мақомотро барои дар ихтиёри сармоягузорони чинӣ гузоштани конҳои маъдан, аз ҷумла тиллову нуқра, ки баъзеи онҳо дар шакли хом ба берун бурда мешаванд, танқид карданд. Мақомот мегӯянд, ин ҳадя ё фурӯхтани сарватҳои табиии Тоҷикистон нест, балки як нав ҷалби сармояҳои хориҷист. Бахтиёр Шарифӣ, муовини аввали вазири саноат ва технологияҳои нав, рӯзи 28 ноябр дар Маҷлиси намояндагон гуфт, захираи конҳои Дуобаи Шарқӣ ва Кумарғи Боло, ки ба ширкати ТБА пешниҳод шудааст, метавонад зиёдтар бошад. Бояд бигӯям, ки захирае ки айни замон дар аз ҷониби ширкат муайян карда шудааст дар ҳаҷми 64 тонн, ин захираи ниҳоӣ нест, эҳтимол аст, ки он то 100 тоннаро ташкил кунад. Шарифӣ ҳамчунин гуфт, ширкати ТБА то охири имсол ба коркарди тилло шурӯъ мекунад. Ба пешбинии мақомоти Тоҷикистон, ин ширкати чинӣ дар як сол то 2,5 тонна тилло истихроҷ хоҳад кард. Ширкати ТБАи Чин бо харҷи 349 миллион доллар дар соли 2016 сохтмони маркази барқу гармидиҳии Душанбе дуро ба анҷом расонд. Аз ин ҳисоб 17 миллион доллар саҳми Тоҷикистон аст. Маблағи боқимонда қарзи Эксимбонки Чин аст, ки ТБА барои сохтмони маркази барқу гармидиҳии Душанбе гирифтааст. Чун дар гузориши қаблӣ аз Чин гуфтем, матлаби баъдӣ низ ба ин кишвар дахл дорад. Дақиқтараш дар бораи вазъи урдугоҳҳои иҷборӣ, ки дар онҳо мусулмонони уйғур ва дигар ақаллиятҳои қавмиро нигоҳ медоранд. Дирӯз дар Қазоқистон ин масъала ба баҳс кашида шуд. Рӯзи чоршанбе қазоқтаборони Чин дар шаҳри Нурсултони Қазоқистон конфронси матбуотӣ доир намуда, аз сарнавишти хешовандонашон дар Чин ибрози нигаронӣ карданд. Чанде аз иштирокчиёни нишаст, ки дар бораи будубош ва азияташон дар урдугоҳҳои иҷборӣ қисса карданд. Дар ин чорабинӣ намояндагони сафоратҳои Олмон, Британия ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳам иштирок доштанд. Соли гузашта Созмони Милали Муттаҳид иттилоъ дод, ки беш аз 1 миллион мусалмони уйғур ва дигар ақаллиятҳои қавмӣ дар марказҳои зидди экстремизм ва беш аз 1 миллиони дигар дар урдугоҳҳои тарбияи дубора ҷой дода шудаанд. Ба қавли иштирокчиёни нишаст, дар пойтахти Қазоқистон дар байни боздоштшудаҳои урдугоҳҳои Чин қазоқтаборон ҳам зиёданд. Вале сафири Чин, ки дар ин нишаст ҳузур дошт, изҳороти қазоқтаборонро дурӯғ номида, ҷамъомадро тарк кард. Ва бар асари сӯхтор дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд се наврас ҷон бохтанд. Ҳодиса рӯзи 27 ноябр дар ҷамоати ба номи Ҳайдар Усмони ин ноҳия рух додааст. Абдурозиқ Ғафуров, раиси ҷамоати ба номи Ҳайдар Усмон, ба Радиои Озодӣ гуфт, наврасон дар натиҷаи оташ гирифтани хона ба ҳалокат расиданд. Бинандагони азиз, 15 дақиқа, ки дар ихтиёр доштем, ба поён мерасад. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед. Ахбору гузоришҳои дигар дар сомонаи Радиои Озодӣ cw.ozodi.org ва саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube дастрас мебошанд. Субҳи фардо шуморо дар навиди бомдодӣ мунтазир мешавем. То фардо, Худо нигаҳдор.